салому алейкум духтаро ҳаматонда умедворам нағзан хубен. мо соатои 6 бегада чӣ да запис кардагем? гинеколог запис кардем. оз намиҷа ҳама каса ҷамъ шудем. шаҳноза ма мардакам бояд бихезем бирем. ман намедонам дар 1 соат успед мекунем намекунем. гуфтем автобус кати бирем, не ки автобус кати намешава. бароям қа метро кати мерем, метро кати мумкин успед кунем. мардак мо як 20 карта дорад дасташ. чӣ зайҷон? сырхакмо чӣ бигӯ? дашти? Хайма метарсӣ? Ай чӣ метарсӣ? Хай мечиқама. Мечиқ. духтаро больница омадем. бовар мекунед намедонам чанд километр хонаи мо дуре ки анде барои ҳамин регистратсия ва барои дар учёт мондан вот омадем. одамо мегӯянд ки не ҳамун территорияи худмонда бояд боша. во айгиҷо мардак чанд километр дура ай хона байҷара? 6 километр дур. вот ман навака ай чи Екатеринбург омадем. на 8 моҳагӣ гудакай як бор 6 моҳагишда рафтам. ина бо ҳозӣ рафтам. тамом фақат барои қайд гирифтан. қайда гирифтам 6 моҳагида врачора нагзаштем. ана ҳозир 8 моҳ шудай навака нав мегзарем. так вот барам хоз бирем кучимон меган карточка надорем. хам узиёи чанд моҳ пешакиёмон ҳастай ба ҳами тамом. ба хотире ки просто ҳами да қайд бошем родом да бигиран. баъд кстати нашуд родом духтаро ман родом уже интихоб кардагим. як подписчицам посоветовать кард ки ҳамун родом бра беҳад родоми зурай. конечно же ай мо ина 6-65 километр дурай, но всё-таки самое главное ки врачои нағз бошанд. больница чашон зури хушрӯ фасонаки тозака. жда дорем 2 минути дига мондагай. 2 минути дига мондагай бояд бигӯям кучимон меган чимон меган. варкне ягон анализ подагӣ нест. ман намедонам қавл мара ба фикрам раҷ мекунам. фотографии да Екатеринбург обязательно анализот да боспор маҳируям да худаудак да кунҳе шуда. вақте мардакам фақат корош бикне короче гуфтан ки боспор ман наспордим. ака ман намедонам озир ки чӣ меша чӣ гап меша. озир кабинети чирашда дорам 201 хайрот мекунам. Духтароз пеш гинеколог омадем. як галара як гала қоғаз иш барои КГ пеш врач омадем. так иш барои узиё ира ким гиҷо рафта узида у чернои стандарт кунам қабба поликлиника калонда узи набурам у ким гиҷо мерем барои ир дальше ира витаминои навистагиш и барои боидам чанд қаврачи ҳастай ҳаминора бояд бигзарам. дальше и барои мача кровь всякий вирус намхели чизо баъд ина анализош как буда иҷа хун кровь вот барои вирус инора ҳамара ма бояд бигзарам. баъд нигоҳ кунем духтаро самое главное агар так как мы ҳозир тарафи дур да зиндагӣ мекунем чанд соат 2 соат 65 километр ай мо дурай. наварам қа мара ба пургаи дигара запис кардани будан. ма намеша бугӯй ки ма дар дигар ҷо зиндагӣ дорам барои ки ҳамон ҷое да зиндагӣ мекунӣ ҳамҷо да регистратсия. ба ҳамин хотир гуфтум 16 да бикунем.
گفتم که 16 بکنیم так что همه анализа ро 16 меспорем барои қопии духтаро пеш врачо рафтем обязательно расписаниятон нигоҳ кунед ки ҳамаш да як рӯз бошад итари ранги маворин наиси баиси гуфта ба мо давед инора дальше узи обязательно узи мегузарем ози чико кардам дар кора пеши терапевт бурем дар пеши терапевт инайра ози рафтем гирифтем а издания дигари пеши терапевт будурем бояд терапевт мо дар вкладкаи приложение ки мо дар додаги омчин чин ном дора алан приложенида ҳуй кармода ки мо дига врачоро гузашта битонем дальше барои иними анализое ки мо бояд биспорем мо ози бояд обратно мо банкомати дар ҷои истодагико ай банкомат мо ози талон мегирем так что оз мерем ҳар як хелида бо отдельно талон мегирем отдельно прикрепить мекунем пеш безуд полис мона мемонем вот инҷода примерно ошибка обновить давай вот это все виден ҳамашон ҳуйшид ана ки мепечатад талон вот якта дута сета чорта панҷта вот забор вот анализа кадоме дар кор бошад печатать все равно печатать вот якташ дута сета ина чорта аз яктаи дигар мебурад панҷта инам не обязательно ҳамашон ҳамаи направление додагиёра инамиёра распечатать кардем в принципе тамом ҳамон числои запис кардагимон меоем ой ҳозир чӣ мекунем равом чӣ харидан дар кора барои хонара бовар ку твороги ман мехӯрам дар иҷа нестай ман натонистам хеле творогро хӯрда врач мара гуфт ки иммунитетот слишком слабия адигийские тамом ҳамаи процедурамона кардем гузаштем биромадем соат 8 шуд гуфтем чӣ кунем аз инҷо автобуси 7 фақат гуфтам ман мерам бояд мора мефаҳмем чӣ дар корай чӣ дар кор нестай 713 бояд биёд салому алейкум духтаро ҳаматонда дина больница рафтем гуфтам ҳозир камтарак шуморо бифаҳмонам дар кадом срокума ва чанд моҳаям чим гуфтан чим нагуфтан чӣ хел шуд ки натаи 8 моҳа мешавад гудак 8 моҳа шуд уже гудак 8 моҳа шуд 8 моҳа як ҳафтаи нашудам хеле ма то ҳозира пеши врач рафтагӣ нестам анализам хеле чизоро ма оле спордагӣ нестам дафъа дар 6 моҳагиш рафта будем фақат ҳама як до терапевт гузаштем гинеколог гузаштем в принципе на этом всё анализ наспордем барои ки ма саросимам будам анаки ҳозир ки рафтем хутон дидем динаки чанд варақ ма додагиян тори и бо нами қайдига пеши врачо мара запис кардагиян ма врача гуфтам хеле мара нигоҳ куда дошта ма врача нигоҳ дорам ба мега ки ты наверное ничего не поняла гуфтам честно гуфтам дад сарам ягом чӣ намедрояд ҳозир яка технологиё пеш рафтагиян духтаро барои ҳамақа чико кардем хай рафтем гинеколог ҳама процедурора гузарон гудака дилзаниша гӯш кард бо размерша проверка кард чанд қай чия узи ки ма гузашта будам пешаи вайора проверка кард баъд анализ гирифт анализи чанд анализ дар кор буд гирифт бо тори и бо ма бояд як гала анализи дига биспорам баъд гуфтан равен гуфт талон гирен ҳар як чизашда бо талон мегирен гуфтам ки майли бо рафтем барои талонгирӣ як аппарат мондаги ҳамаи чи современӣ шудаги
Так, ма фарид кардам у врачки да пеша, гуфтам и как? Гуфтам, тут написано полис, у меня бумажный полис, и как? Чхекну, гуф, вот же, у вас штрих-код есть же, вот, гуф, прикладывает и все. Бой наш модан второй нишонтан. Полиса прикладывать кадем, нишонтан дадам, талонора гирифтем, ба кадом мақсад майга пози гуфтесам, ба мақсади ки бисёри одаму ки занг мезанан оиди полис мепурсан, конечно же сомнение ҳар як кас да ҳастай ки оё ма полис мегирим фаршиви меброя намеброя. Ма полис гирифтим як моҳа, баъди як моҳа баданам уже ма больница ғалтидам, як моҳа ма буд шуд. Баъди ӯ то ҳавз хов кардам ки иншолло ки полиси дигаршам тайёр шуд то охири сола 3 моҳаш. Яъне то охири сола айма полисам агар мисол ки чӣ мебуд фалшиве ки мебуд ҳеҷ вақт да база дане намебромад ва ҳозир як чандта проблема шудаги ҳам нисбати оиди полис ки Москва боша Подмоскваро қабул намекунанд, Подмосква боша Москваро қабул намекунанд. То есть айруи чӣ бигирӣ, но ҳамаш як гапана, но всё-таки агар шинос дошта бошем. Инами нав як ситуация шуд ки Подмосква бояд тайёр мекардем, намедонам полис Москва задан чихеле ки бечора ҳамун занак ҳам қадам мондан специально гуфтам брен шумо бояд чӣ дошта бошен, снилс дошта бошен. Мегам аз брен снилс кунем, ба биём шуморо қабул мекунам. Гуфт майли ҳозир мерам снилс мекунам. Бечораи занак бо снилс кардани буд бо врачои тарян. И дафъа омада буд полис надошт, бо ҳозир полис дора. Ана снилс ҳам кунем, шуморо қабул намекунем. Ким гиҷо брем бечораро калуга хиди калуга роӣ кардан. Ва занаки ҳомиладор ина таи 8 моҳаш дай 9 моҳай рости уже хотирам биромад. Бечора ҳами хес рафта ҳамҷа калуга да калуга гуфтан ки мо намекунем, ҳамҷа каде ҳамҷа рафтем просто переоформитон кунанд тамом. Но по сути ҳам қавдамура кардем через шинос. Гуфтам ягон шиноси врач дорӣ? Гуфт ҳо дорам. Гуфтам ҳамура тамом, ҳамура занг биза. Гуфтам корите ҳала. Ҳамун самое главное полис оригинал бояд боша. Гуфт не апа полис оригинал. Коршон ҳал шуд иншолло ки ва шумо дамина полиса нишон додам ки на самом деле полис оригинал 100% полис тайёр мекунанд ва айна ма уже таи уже 8 моҳ шудам то узра врача нагзаштам то худам чӣ мекунам худам бо врачора намегзарам бароқа духтаро обязательно врачора бигзарен ранги маландаур нашен тамбал нашен обязательно врачотона бигзарен полистон тайёр кунем врачотона ой шанса мара ҳар дафъа сёнка мекунем мара ғам мета духтаро насиб шава иншолло ки ай Турция боромон мебиёя куртка пальтои хушрӯ двойку ва нижний белье. Иншалло шава ки нишонтон метам ва охири видеода как всегда мемонам кадомда дар кор боша обязательно занг задан ватсапам да охир мемонам занг занен муроҷиат кунем барои полисам метонен занг занен ва иншалло ки тайёр мекунем метимтонам барои қадахтаро ҳар як затон хонавобод тансият бошед хай бигӯ. Ассалому алайкум. Ин апа бортона гирифта сай мози иншалло ки дар калго равонаш мекунем мози. ин ҳамина ҳамаш бори шумо апа гирифтагӣ. Ассалому алайкум апа, хубед инҷен? Ин апа бортона гирифта саем двойка айми ҳозир аз аминҷа 3 ранг гирифтаем. Дигар рангоша масалан бурукош нестанд. Онро заказ кардагем то 10-15 рӯза иношам масалан супориш кардагем иншолло тайёр мешаванд. ҳозир ин 3 рангаш чӣ кардем қабул кардагем иншолло ки роиш мекунем.
renk yaz onları. Renk yaz. Anladın? Ona göre ayıracağım. Buyur canım. Assalomu alaykum. این اپا بارتون گرفتیم اوزی این مگزین سن رنگ یافتم مزیرشه بو دیگر رنگاش انشالله که یک 10 روز پس میگه پیدا میشه مثلا تیار میشه اوزی همین رنگ گرفتگیم با این رنگ گرفتگیم مثلا این خیلی مدل با کبوتشه Hepsine de.